نتیجه گذراندن چهاربینی اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیتیا معین کرده شد که مرد 45 ساله ساکن شهر بختار از روی مصلحت پیشکی با مرد 32 27 و جوان 25 ساله ساکنان شهر مذکور با مقصد اثبات نمودن حالت مناسبت محرمانه داشتن همسر برادرش زن 37 ساله ساکن همین شهر با مرد 41 ساله ساکن جماعت دهات زرگر ناحیه کوشانیان روز 21 مارس سال 2021 تخمینا ساعت 15:30 دقیقه автомашинаи ҷабридидаро дар деҳаи ғайрати ҷамоати деҳоти заргар манъ карда ӯро аз автомашинаш берун бароварда сипас бархилофи ирода ва хоҳишаш ӯро ба автомашинаи тамғаи Toyota Camry савор карда ба ҳуҷраи манзили истиқоматии хоҳараш воқеъ дар шаҳри Бухтар бурда дар он ҷо нисбаташ зӯроварӣ нишон дода дасту пояшро баста ҷароҳатҳои ҷисмонӣ расонида зиёда аз 3 соат ӯро ғайриқонунӣ аз озодӣ маҳрум карданд. нисбати гумонбаршавандагон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 131 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 37 солаи сокини ҷамоати шаҳраки Шаҳритӯзи ноҳияи Шаҳритӯз бо гумони соҳибкории ғайриқонунӣ дастгир карда шуд. ном бурда зиёда аз 2 сол то инҷониб дар ноҳияи Шаҳритӯз ба фаъолияти соҳибкорӣ бидуни бақайдгирӣ ва иҷозатномаи махсус дар ҳолате ки чунин иҷозат ҳатмӣ мебошад ба хизматрасонии техникӣ ва таъмир намудани нақлиёти автомобилӣ машғул шудааст. рӯзи 7 апрели соли 2021 нуқтаи хизматрасонии техникӣ ва таъмири воситаҳои нақлиётии гумонбаршуда санҷида шуда муайян карда шуд ки ӯ аз ҳар як соҳиби воситаи нақлиёт ба маблағи аз 2500 то 4000 сомонӣ фоида ба даст оварда онро ба манфиати шахсӣ сарф карда дар умум ба давлат 96000 сомонӣ зарари махсусан калон расонидааст. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 259 қисми 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад.